журналист Анора Саркурова ки рӯйдодҳои марбут ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро пайгирӣ мекунад, рӯйхат ва чанд сол ҳукм гирифтани 16 тан аз маҳкумшудагон аз тақрибан 70 айбдоршавандаеро ки дар парвандаи машҳури Рӯшониҳо ба додгоҳ кашонда шуда буданд, нашр кард. Бино ба иттилои Саркурова, аксари сокинони ноҳияи Рӯшон ба солҳои тӯлонии зиндон ва 3 нафари онҳо генерал Холбаш Холбашев, Қулмамад Паллаев ва Паҳлавон Шералиев ба ҳабси умрбод маҳкум шуданд. Ҳамин тавр Фаромӯз Ғуломайдаров, бародари яке аз лидерои ғайрирасмии пурнуфузи Бадахшон, Ёдгор Ғуломайдаров, ки 31 майи соли 2022 дар ҷараёни амалиёти виҷаи мақомот кушта шуд, ба 15 соли зиндон ва Сарбаланд Холбашев, бародари Холбаш Холбашев, ба 9 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуданд. ноҳияи Рӯшон моҳи май як маркази асосии мавҷи нави эътирозҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гардид ва мақомот рӯзи 18 май бо истифода аз нирӯ ва силоҳ эътирозҳоро дар шаҳраки ва маркази ин ноҳия саркӯб карданд. дар натиҷа беш аз 40 нафар кушта шуда, тақрибан 240 нафар аз сокинону зодагони Рӯшон дастгир шуданд. мурофиаи аввалин гурӯҳ аз парвандаҳои рӯшониҳо ба раҳбарии генерал Холбаш Холбашев ва тақрибан 70 нафари дигар рӯзи 3 август дар дохили боздоштгоҳи Душанбе оғоз ёфт ва ҳукми онҳоро рӯзи 21 сентябр эълон карданд. Анора Саркурова менависад, аксари ин 70 нафар ба адвокат ва кӯмаки комили ҳуқуқӣ дастрасӣ надоштанд ва мурофиаи онҳо пушти дарҳои баста бе иштироки хешовандонашон ва аҳли ҷомеа баргузор шуд. Саркурова менависад, тақрибан ҳамаи айбдоршавандагон дар додгоҳ аз шиканҷа шуданашон шикоят карданд, вале додгоҳ ин шикоятҳоро ба инобат нагирифт. мақомот то кунун натиҷаҳои мурофиаи аввалин гурӯҳи айбдоршавандагон аз парвандаи рӯшониҳоро расман ягон шарҳ надоданд, вале Анора Саркурова аз манобеи ғайрирасмӣ исми 16 маҳкумшударо пайдо ва нашр кардааст. рӯйхати ин 16 нафарро инҷо меорем. генерал майор Холбаш Холбашев, сармушовири фармондеҳи қушунҳои марзбонии Тоҷикистон, 57-сола, соҳиби 5 фарзанд, ба ҳабси умрбод маҳкум шуд. Қулмамад Паллаев ба ҳабси умрбод маҳкум шуд. Паҳлавон Шералиев, 32-сола, ба ҳабси умрбод маҳкум шуд. Навои Толебов, 30-сола, ба 9 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Наҷиб Замиров, 48-сола, ба 10 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Наҷиб Замиров, дӯсти наздики генерал Холбашев, бино ба иттилои Саркурова, дар эътирозҳои моҳи май дар Вамал иштирок надошт, вале додгоҳ ӯро ба узвият дар гурӯҳи муташаккилонаи ҷиноятӣ ва истифодаи зур нисбат ба намояндаи ҳокимият гунаҳгор шинохт. Наҷиб Замиров 3 фарзанд дорад. Саидаброр Шодавлатов, 47-сола, ба 26 соли зиндон маҳкум шуд. Таваккал Раҳмихудоев ба 12 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Сураҷ Додихудоев, 41-сола, ба 24 соли зиндон маҳкум шуд. Бадавлат Шукуров, 53-сола, ба 15 соли зиндон маҳкум шуд. Акмал Хуҷаазизов ба 10 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Назруллоҳ Халилов, 32-сола, ба 8 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Сарбаланд Холбашев, бародари Холбаш Холбашев, ба 9 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Хушнуд Паллаев ба 1 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Фаромӯз Ғуломайдаров, 43-сола, ба 15 соли зиндон маҳкум шуд. Фаросатшоҳ Фаросатшоев ба 10 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Имомиддин Фаросатшоев, 27-сола, ба 1 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд.